идома дорад барномаи Субҳи Ватан ва мо чанд дақиқаи дигар дар анҷоми барнома дар ихтиёр дорем ки ман дар он фақат почта электронии худро барои шумо ёдрас мешавам washgird@mail.ru ё метавонед бинависед ва блоги ман дар интернет subhonjalilov.wordpress.com. то субҳи дигар бо шумо хайру хуш мекунам. Комёбу муваффақ ва тансият бошед. Алло, салом алейкум. Салом алейкум. Ман бо Субҳони Ҷалилов мезанам. Бале, Субҳон. Ташаккури зиёд. Ман Абдурабби аз Муассисаи давлатии телевизиони варзиш. Беҳтарин. Саломат бошед. Гӯш мекунам Абдурабби. Мо як барномаи варзишӣ бо номи Қавитан дорем. Хуб. Гуфтем ки шумо дар нахустин намоиши варзиши Қавитан ширкат вардед. Аслан Қавитан ин барномаи варзиши санҷиши устувории бадан аст. Ва мо вобаста ба дунёи варзиш суҳбат мекунем ва якчанд тамринҳоро якҷо мегузарем. Ин кай сабт мешавад ин барнома? Пагоҳ соати 1 дар назди бинои Алфемо ва толори варзишии профӣ. Яъне бояд бо либоси варзишӣ бошам, а? ҳатман либоси варзишӣ. Беҳтарин. Саломат бошед. То фардо насиб ҳатман вомехӯрем. Ҳатман ширкат мекунем. Саломат бошед. Ташаккур барои даъват. Саломат бошед. Салом алейкум. ба фикрам кори дигаре ки мо бояд кунем ин вазнкашӣ аст, не? Фикр мекунам ки пеш аз ба толор дар омадан як мартиба вазнро мекашем. Аввал биёд аввал шумо вазн кунед. 71 килограмм. 71 килограмм. Аҷиб, акун шумо як мартиба? Ман фикр мекунам ки 120 килограмм, яке ба фикрам тарозу камтар вайрон аст. Тарозу камтар дорам. Ба фикрам вайрон аст. Ба хотире ки ҳеҷ мумкин нест ки ё ин тарозу шояд ки якҷоя бо гуноҳҳо ҳисоб мекунад ки чанд килограмм аст. Баръакс ондаги аст. Ҳеҷ гап нест. Дуруст аст. 120 кило фикр мекунам ки барои синну соли мо шояд камакак зиёдтар, вазнинтар, вале ба ҳар сурат бо шумо ва мураббиёи дигар беҳтар медонед ки чӣ кор бояд кард ки дар як муддати кӯтоҳ вазна барқарор кард ё кам кард. Бинам ака як вазни аст ки ака дар ҷараёни тамрин ва намоиш мо метавонем оҳиста бартариро бинем ба хубӣ. Беҳтарин мешавад. сар мекунем. оғоз мекунем. Маромад. Баъд аз шумо. Маромад ака. Салом бинандагони азиз. Ин барномаи нахустнамоиши Қавитан аст ки манзури шумо мегардонем. Бинандагони азиз, ҳамроҳи мо иштирок доранд Субҳони Ҷалил, директори барномаҳои радиои Ватан. Хуш омадед. Беҳтарин. Ташаккур мегӯям барои шумо. Дуруд бинандаҳои азизи телевизиони варзиш. Умедворам ки барномаи нахустини мо дар ҳадде хоҳад буд ки шумо дигар мухлис мешавед ва ҳар ҳафта ин барномаро интизор мешавед. Ин барномаи аввалине ки ман иштирок мекунам ва Абдурабби. Барномаи Қавитан ин ягона барномае аст ки санҷиши устувории бадани иштирокчиён санҷида мешаванд. Аз сабабе ки иштирокчиён нафарони ҳунарманд, зиёӣ, адибон, нависандагон ҳастанд, онҳо ба дунёи варзиш ворид гашта, оҳиста устувории бадани худро ба мухлисон ва ба мо нишон дода сайқал медиҳанд ки зинаҳои варзиширо гузаранд. Яъне ман фикр мекунам ки Абдурабби гуфтанӣ буд ки мо нафароро даъват мекунем ки ҳаётан шояд ки ба толорҳои варзишӣ наомаданд, турни кашида наметавонанд, шояд дар ин гуна роҳравҳо давида наметавонанд ва анамин гуна яъне ки машқ накарданҳои моро Абдурабби ва ҳамкоронаш умедворам ба намоиш мегузоранд. ва ман фикр мекунем ки барои нафарои дигар як таҳрик хоҳад буд, такон хоҳад буд барои омадан ба ин гуна толорҳои хуб.
рӯз як чизгаро гуфта намонад ки маҳз дар барномаи варзиши қавитан тамринҳо усулҳое пешниҳод мегардад ки аз ҳамаи намудҳои варзишӣ ҳастанд, яъне ба онҳо якчанд навъи тамринро пешниҳод мекунем, онҳо ин навъро зина ба зина мегузоранд, шояд монеаҳо бошад, онҳо пайдарпай гузашта баъд маълум мешавад ки устувор гардидани бадани онҳо то чӣ андоза муайян мегардад. шумо абдулавӣ фақат барои ман бигӯед ки дар чанд рӯз масалан имкони партофтани вазни зиёдатӣ ҳаст? як чизи муҳим аст ки агар инсон хоҳиши вазнро партофтан дошта бошад, пеш аз ҳама иродаи қавӣ бояд дошта бошад. Чанд вақт бояд машқ кунад дар толуқ? дар толуқ метавонад ба муддати 3 моҳ, 2 моҳ, 4 моҳ. Аслан ин як зинае ҳаст ки оҳиста оҳиста мо бояд ин зинаро гузорем, чунки беомодагӣ, беҷуръати баланд, беиродаи қавӣ мо вазни зиёди худро партофтан наметавонем. 3 моҳ бошад бинандои азиз, ман масалан агар рӯзи беш аз 100 кило вазн дошта бошам, баъд як 600 барнома эҳтимол ки ба вазне ки воқеан мӯътадил аст, ба қади ман мувофиқ аст, хоҳем расид. Баъд як 600 барнома хайлон. Дуруст, дуруст. Акнун Султон, мо ҳозир шурӯъ мекунем. Пеш аз оне ки ба ҳамон тамринҳои варзишӣ мо оғоз кунем ва рафта зина ба зина гузорем, аввал каме бадани худро гарм мекунем, мушакҳои баданро. Баъдан метавонем барномаро рафта шурӯъ кунем. Баромад аз ҳамин роҳрави варзишӣ шурӯъ мекунем. Мо ҳозир мебинем суръатро оҳиста оҳиста як камтар дига зиёд мекунем шо. Ба фикрам ки як аввал оҳиста оҳиста камтарак оғоз мекунем, баъд зиёдтараш. яъне ина ба тадриҷ тезтар машқ кардан мумкин аст. Абдулабӣ, мумкин аст ки масалан пеш аз он ки дар толори варзишӣ машқqa оғоз кунем, барои мисол дар берун, дар ҳавои кушод агар бадана гарм кунем? Боки надорад. Боз беҳтар мешавад. Ҳавои тоза беҳтар аст. Бар сурат толори варзиши ҳам бисёр хуб аст, лекин ман тахмин мекунам ки пеш аз оғози машқҳо шояд дар ҳавои кушод давидан, дар роҳравҳову боғҳое ки масалан атрофи ин толорои варзишӣ аст, беҳтар аст кардан. Беҳтар аст. Оянда мешавад ки дар берун баромада ҳавои тоза, мушакҳо баданро обутоб дода оҳиста оҳиста ин зиноро гузарем. Ин худа як дараҷаи дигар аст. Беҳтарин. Воқеан ҳам як қисса ба ёдам меояд. Як рӯз аз шунавандаои мо бисёр кунҷуков ҳастанд ва дар эфир навиштанд ки субҳон шумо медавед? Ман гуфтам албатта медавам. ҳатман ҳар рӯз. Ва навиштанд ки маълум нест. Мо шуморо дидем, маълум нест давидан. Ман гуфтам ки шумо нодуруст фаҳмидед. Ман дар толори варзишӣ не, ман аз пушти зиндагӣ медавам ҳар рӯз. Яъне бо аз пушти зиндагӣ давидан шахс камтар хароб мешавад. Барои маълум аст ки заҳмат бисёр мекашед, чунки касби худро бояд дӯст медоред. Вақеан намояндаҳои ҳама касбу кори мо, чун дар оғози барнома шумо гуфтед дар мавриди эҷодкорон, тартиби ин гуна аст ки мо фурсати хеле зиёда нишаста мегузаронем. Нишаста ва ман тахмин мекунам ки як сабаби шояд камакак гаронии вазн ин ҳамон тарзи қариб ки беҳаракати кор ва фаъолият аст. Яъне аз субҳ аз соати 6:30 тасаввур кунед, аз соати 6:30 то соати 20, 21, 22 фақат нишаста, максимум то утоқи кори дигар ё то студия ё то роҳрав мебароед. Тамом. Ба ман аҷибовар ҳамин аст ки шумо дар баъзе ҳолат дар кадом қисмати рӯз тамринро оғоз мекунед? Шояд тамрин кардаед? Мо қаблан ба бозии футбол беҳтарин намуна ё беҳтарин вариант барои хароб шудан ман фикр мекунам ки бозии футболи хурд аст. Ва мо ҳар вақте ки ба футболи хурд машғул мешудем, аз ҳафтаи аввал аллакай партофтани вазн, хароб шудан шурӯъ мешуд. Ва дигар бо кам будани вақт дигар ин корро ҳам дигар аввале анҷом намедем ва як сабаби аз сад гузаштани рақамҳо дар тароза ҳамин буд. Ман боварӣ комил дорам ки аслан баъд аз ин намоиш ё ин ки акнун дар раванди кору фаъолиятатон шумо хубтар бозӣ мекардед, чунки футбол ягона варзише аст ки баданро умумӣ, мушакҳои умумии баданро пурра гарм мекунад ва оҳиста оҳиста ба зиноҳои дигар бурда мерасонад. Мо метавонем зиёдтар кунем? Камтар тез аз болотар. Аллакай суръатам зиёдтар шуд. Маълум аст ки бадан, мушакҳои чарбуҳои бадан аллакай ба ҷунбиш даромада истодаанд. Ман фикр намекунам ки баъд як барнома аллакай ин кор сурат бигирад, вале ба ҳар сурат фикр мекунам ки мо суръата камакак баландтар мекунем. Лекин фикр мекунам ки зиёди баъд кам шарт нест, чунки тамринҳо ва машқҳои вазнинтар ҳастанд, дар пеш интизоранд. Лекин ман турни кашида наметавонам, фишака мегирам.
замоне ки мо 3-4 турнир мекашидем, ин замони донишҷӯёи буд, замони ҷавониҳои мо. ва ҳоли дигар камакак мушкилтар ҳастим кор барои мо. ман бовар кунед, ҷусае ки шумо доред ҷусаи паҳлавонӣ аст аслан. ҷусаи паҳлавонӣ каме баъзе камбудиҳо ҳаст, онҳоро оста бартараф мекунем. Ман ҳар куҷо рафтам, агар багам ки гӯштин гирам бовар мекунад, а? Бале, албатта баханам. фикр мекунам ки оҳиста суръатро паст кунему Аҳа. ба дигар Бамашки дигар қисмати кор гузашта тамринҳоро идома дим. Оста поён мекунем. беҳтарин. Абдулабиб аскам, агар машқҳои дигари шумо ҳамихел вазнинтар бошад, то охири барнома шумо як ровии хуби радиоро аз даст медиҳед. ҳозир мо дар ин намуди тамрин хуб дав ба масофа мешавад, давидан ба масофа. ҳозир бе ягон саросимагӣ камтар озодона дав шурӯъ мекунем давиданро. ҳамон таҷҳизоти варзиширо гирифта боз ба ҷои аввала бармегардем. 5 та дастқат аҷмани карда аз ҷо мехезем, каме нафас рост карда боз ҳамин барои гирифтани беҳтарин. Сар мекунем. оғоз мекунем. 1, 2, 3. оҳиста саросима нашуда гирифтем. Панҷ ту аҷман. 1, 2, 3, 4, 5. Каме нафас рост мекунем. ин амало боз як бор дигар. метавонем 6 маротибаи дигар. Якта зиёд. 1, 2, 3, 4, 5, 6. нафаса рост мекунем. Не, аслан чизи вазнин ин берун кардани нафас аст. Шумо танҳомон, ман бевазн. оҳиста 7 маротиба. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. нафаса каме рост мекунем, роҳ мегардем. чунки барои ман аст нафаси озод вазнин берун кардани нафас аст. Умуман қоидаи нафас берун кардан чӣ хел аст? аслан бо даҳон бояд нафаса берун кард ё бо бинӣ? бале, оҳиста бо бинӣ ба дарун мекашем ва оҳиста ба даҳан берун меорем. метавонем боз ба даҳон оҳиста ба дарун нафас бикашем ва баъд бад бинӣ барои ки тамом бинандаи азиз, воқеан он чӣ ки масалан варзишгарон машқ мекунанд, он гунае ки варзишгарон машқ мекунанд, аслан давиданҳои мо ҳам бо ин вазн, бо ин ҷуса шояд камакак хандаоварам бошад. ба ҳар сурат камакаки дигар ин барномамон тоқат кунед ва ба дигар шабака нагузаред, тамошо кунед. ҳозир мегузарем ба таҷҳизоти навбатиён ки машқи дигар. Абдулабӣ, ин барномаи шумо хел савол надорад ки ягон ҷо нишаста савол будем? ба худо ки бовар кунед, агар мумкин бошад инҷа нишастам, ман мехостам ки ҳозир якҷо шишта ба ягон саволи шумо метавонем ки ҷавоб диҳем, ба хотире ки камакак фикр мекунам дам гирифтанам дар кор аст. Ман ба хотири он ки ин машқҳои варзишии шумо маро маҷбур накунед, омодаам ки ба ҳазор саволи шумо ҷавоб гирем. ҳамон ҳозир шурӯъ мекунем ба Фақат машқҳои варзишӣ мебошанд дигар. ба варзиш машғул шуда будед? мо замони мактабхониҳо, замони донишҷӯиҳо шояд варзиш мекардем, ба толоро мерафтем як бор ва баъзан чанд бор, вале баъди он ки масалан ба кор бештар дода шудем, фикр мекунам ки ҳамин ибораро агар истифода барем дуруст мешавад. ба хотире ки ман худам эҳсос мекунам ки рӯзона 14 соат, баъзан 16 соат ман дар ҷои кор ҳастам, нишаста фақат. яъне истифодаи компютер ва ин эҳсос мекунам ки бисёр мушкил аст, душвор аст, мумкин нест ин тарз. ва бо камбудии дигари ман шояд ҳамин аст ки ман рӯзҳои истироҳатам дар ҷои кор ҳастам, ба хотире ки як фазои бисёр ором аст, кормандон нестам, меҳмонон нестам ва шумо роҳат метавонед фикр кунед, кор кунед, тарҷума кунед ва бишинед. ман як чизро дарк кардам. 14 соат дар ҷои нишасти кор ба даводав, ба интернет. ба интернет. ин хуб аст албатта. ин аллакай байнаи инсонро, идроки инсонро фаъол менамояд. лекин вазн зиёд мекунад. ба толор омада пайваста машғул шудан, вазнро бартараф кардан, чарбуҳур як тараф кардан, инам хуб аст.
чунки саволи ман аз ҳамин буд ки шумо фаъолияти шумо чӣ қадар аст, варзиш чӣ гуна буд пеш дар давраи наврасӣ, кӯдакӣ, ҳозир? беҳтарин намунаи варзиш ҳамин футболи хурд буд ки мо замони олиам тим доштем дар радио. футболи хурд буд ки ҳам каса хароб мекард, ҳам имконият медод ки шумо зиёдтар давед, баро ки майдон хурдтар аст, шумо зиёдтар медавед, бозигарон ҳам 5-6 нафар ҳастанд. яъне футболи хурд намунаи беҳтарин буд ва вале вақтҳои хурд дигар фурсат барои футболи хурд ҳам дигар намеёбем. ин як камбудия ва ман як чиз дигарро мехоҳам ба воситаи барномаи шумо баён кунам. ман фикр мекунам ки дар камакак фарбеҳтар шудани мардуму камакак вазни зиёдатӣ гирифтани онҳо худи нами ошхонаҳо ва қаҳвахонаҳое ки ҳастанд онҳо ҳам гунаҳгоранд. медонед барои чӣ? ба хотири он ки мо масалан дар мавриди ғизо, дар мавриди калория, дар мавриди тарзи пухтани он аслан маълумот надорем. мо мардум аслан он чӣ ки бирён шудааст, он чӣ ки зиёдтар дӯст медорем. ғизое ки аслан дар дигар нафарон ин истеъмол намекунанд ва мегӯянд ки зиён дорад. ва худи ҳамон равғане ки масалан ғизоро мепазанд, чанд бор бояд бипазанд. яъне баъзе чизое ҳаст ки ба ошхонаҳо вобаста аст ва ман фикр мекунам ки барои ошхонаҳо қаҳвахонаҳо бо як намуди дигари андоз ҳам бояд ҷорӣ кунанд. андоз барои толорҳои варзишӣ. чаро маҳз кору фаъолият дар радио шояд варзишгар мешавед? барои он ки шояд варзишгар ҳам мебудам. ну принципи кори ман медонед чӣ хел аст? ман агар ҳар касе ки намебудам, ман бисёр кӯшиш мекардам ки дар ҳамон самт натиҷаи хубтар медоштам. ман агар варзишгар ҳам мебудам, шояд ки намедонам чемпиони олимпӣ шояд не, лекин чемпиони тоҷикистон аниқ буд. чемпиони тоҷикистон аниқ буд. ба хотире ки ҳар кас вақте ки ба ҳамон кор машғул мешавад, ё бояд ҳамон корро дар сатҳи бисёр баланд анҷом диҳед, ё бояд анҷом надиҳед. ман бешак шубҳа медорам ки вақте шумо рӯ ба варзиш меовардед, аллакай ба натиҷаҳои назаррас ноил мегардед. фикр мекунам ки ман ба ҳар сурат тавре ки дар аввали барнома гуфтем, аз иродаи ҳар кас вобаста аст. чӣ мақсад мегузоред, чӣ идея доред ва чӣ гуна ирода доред. фикр мекунам ва хуб мешавад. акром мо шурӯъ мекунем. давом медиҳем. маромад. хуб, ягони азиз, асбабе ки қавитан барномаи варзишии умумӣ аст, яъне санҷиши устувории бадан, аз ҳамин хотир мо метавонем ҳам усулҳои карате, бокс, як ҳарбаҳои омехта, дигар усулҳое ки ҳастанд, тамринҳое ки ҳастанд истифода барем аз усулҳои зарбаҳои даст, пойҳо, ҳамроҳи субҳон метавонем ҳозир аки шурӯъ кунем, пӯшанд якҷо иҷро намоем. дар мадди аввал мо ҳамроҳи субҳон аз бозуҳои даст оғоз мекунем, баъд метавонем аз миён поён ба зарбаҳои пой гузарем. ин усул, ин тамрин як тамрине ҳаст ки дар ҳаракати дастон, бозуон ҳамун чарбаҳои зиёдатие ки ҳаст оҳиста оҳиста хориҷ меёбад дар муддати тез. чӣ гуна ки дар тамрини аввал 3 маротиба рафта омада таҷҳизотро бурда ба ҷояш гузоштем, ин тамрини навбатӣ ҳам ҳамин хел аст. як раунд, як навбат мо то 2-2.5-3 дақиқа иҷро мекунем. якҷо зарбаҳои бозуи дастро баъдан метавонем боз 2 маротибаи дигар агар имкон бошад. мебинем бадани устувории бадани шуморо, вазъияти баданро боз идома мекунем. шумо спирти навшодии рехетро доред, не? барои афтидан ҳаст. дар ҳолати афтидан шумо дарҳол аз ҷой мехезед. хуб, бинанда азиз, онҳое ки боксёр ҳастанд медонед чӣ хел аз хоб бедор мешаванд? ҳамсарошон субҳ меянд болои саршон ва ҳисоб мекунанд 1, 2, 3. онҳое ки дар бокс одат карданд ба ин чиз, онҳо бояд ки ҳисоб то ҳам охир нарасида онҳо бедор шаванд. дар майдон онҳо бояд аз ҷойшон бихезанд. барои ҳамин тамоми боксёрҳоро ҳамин гуна ҳамсарошон бо ҳисоби 1, 2, 3 аз хоб бедор мекунанд. аз хотир набаред. 1, 2, 3. хуб, мо ҳама вақта чунки акнун мо мисли ҳариф ҳастем, лекин дар майдон нею, дар тороли омодабошӣ як салом мекунем ба якдигар оҳиста. хуб, ин саломи варзишӣ аст. варзишӣ мураббӣ бо шогирдаш ё ин ки ҳарифон бо якдигараш ҳамин хел. ҳозир аз дасти чап шурӯъ мекунем. масалан дар ҳолати дасти чапи худро бардоштан шумо метавонед як зарба хоп анам хел зада тез ба ҷои аввалаш бардод. ҳаракат бояд китфҳо ҳам бошад. китф пурра партофти кит бошад, бо беҳтар мешавад. ман медонам ки вазн набояд дар ин партофт мешавад. дуруст аст. ба хотире ки ман гуфтам ки вақте ки шуморо метавонанд аз потон
автонан, вазн агар дар ин поатон аст, ин по дигар дар ин маврид бояд ду по устувор бошад дар байни ҳаракат кардан ба самти ҳангоми зарба задан. бале дуруст. ҳозир ман дасти чапро мебардорам, шумо як ҳам хел топ хӯрда метавонем ҳаракат кунем ба пеш ахир ҳам хел як боз як маротибаи дигар. ҳолате ки ман дастро набардоштам шумо наметавонед, чунки ҳариф бениҳоят чолок аст. як маротибаи дигар дуруст. акнун бо дасти рост Ман бисёр душвор аст бо дасти чап зарба задан. омӯхта шидан дар кор, чунки дасти чапро низ фаъол кардан дар кор. Ман фақат як корро бо дасти чап анҷом медиҳам. Биллиард бозӣ карданро. Дар барномаи шумо нест бозии биллиард? гӯшмек дар барномаи мо фақат зарбаи даст аст. Ана ҳама корро бо дасти рост анҷом медиҳем, барои ин бо дасти чап зарба задан камакак душвортар аст. Агар боксчӣ ҳам мешудам метавонистам ки бале бакунам. бовар кунед ҳозир ман хел гуфта наметавонам, ки зарбаҳои якаи субҳон Худи ман фикр мекунам як 50% ғолибияти барои мисол Валуев шояд ки техникаш набошад. Шояд ки ҷуссааш аст. Вақте ки ба майдон ворид мешавад, бо ҳамон ҳайбате ки дорад, фикр мекунам ҳарифа пачақ мекунад. метавонем бо ҳамроҳи Валуев маслиҳат карда якҷо шуморо ба як Бар сурат Валуев депутат аст ва як аз дастнорасӣ, аз як ҳамон гуна чи авлавият дорад, бартарӣ дорад, бархурдор аст. як зарба як анакун бойсо Як ду. бале Як ду. каме ақиб рафта бо зарбаи пой ба даст. Бо зарбаи пой. як ду каме ақиб рафта бо пой рост ба даст зада ба ақиб бармегардем. Хуб. як ду оҳиста беҳтарин. оҳиста маълум аст ки беҳтарин. хуб як маротибаи дигар. боз як маротибаи дигар. акнун аз дасти рост се зарба. як ду се. Як ду се. беҳтарин. як маротибаи дигар. як ду се. беҳтарин. як маротибаи дигар. як ду аз дасти рост. Аз дасти рост. бовар кунед зарбаҳо бениҳоят қавӣ ҳастанд. як ду се. аҷиб. хуб акнун нафасро рост мекунем камтар. ҳозир Душвор аст, душвор. як усули дигар дастҳоро ба замин оҳиста мегузорем ҳамин хел пойҳоро ба ақиб бурда аз ҷои бархеста бо дасти рост ду маротиба зарбаро партофта ба ҷои аввала бармегардем. пойҳоро бурда аз ҷои бархеста бо дасти рост ду маротиба аҷиб. оли ҷаноб як маротибаи дигар раз як маротибаи дигар раз. хуб акнун ба бинандагони азиз дастпӯшоро монда макивар яъне зарба барои пӯй. ана ҳамин аст бинандагони азиз санҷиши устувории бадан. дар раванд дар ҷараёни барнома нафаре ки иштирок мекунад муайян мегардад ки нафаскашиаш, ҳаракаташ, тарзи иҷрои тамринҳо, тарзи иҷрои зарбаҳо муайян мешавад. шумо ва мо бо диққат назар карда мебинем ки субҳон чӣ гуна амалҳоро иҷро мекунад. бовар кунед зарбаҳои қавӣ доранд. Ман эҳтиёт кунед. нафари дуюм иштирокчии дуюме ки дар ин барнома аст, шумо аллакай медонед ки шумо чӣ хел инҷо азоб медиҳад. барои ин то ҳадди имкон розӣ нашавед. пешакӣ занг задан дар кор бо мураббӣ маслиҳат кардан дар кор. хуб акнун мегузорем ба зарбаи пой. охир амоли зарбаи вазне ки гуфтӣ бо даст буд. Ман бо по метавонам ки зарбаи сахт бизанам. ман худи ҳозир кӯшиш мекунам масофа гирам, чунки аллакай зарба. бисёр шогирди бераҳм мешавам. маълум аст ки зарбаҳои қавӣ доред, аз ҳамин хотир ман аз ҳамон аввал масофа гирифтам, чунки зарба ба ман нарасад. хуб кӯшиш мекунем акнун иҷро кунем як зарба лоу кик. барои ҳамин тахмин мекунам ки ҳар як мураббӣ бояд як усули махсус дошта бошад ки ба шогирдонаш нишон надиҳад. ҳатман. як маротиба дигар. овози зарбаро дидед бачаҳо? бо диққат бошед овози зарба. ин ҳамин садо аст. беҳтарин. ан акнун аз анами қисмат ба банди миён ишкам. аслан кори мо фақат бо даст аст, бо ручка. ва мо дар коримон пойро фақат барои ба ҷои кор рафтан истифода мебарем. акнун як маротиба дигар кӯшиш кунед ки басанд оҳиста сарзума шуда пои чапро каме тоб медиҳем оҳиста. ана ҳамин аст зарба. ба ҳар сурат ручки бояд
шумо то ин ҳад агар поя баланд бардоштани бошен, фикр мекунам барои бояд камакак тайёр шуд, машқ кард, омода шуд. Ёки ягон духтури травматологи шинос бояд дошт, ба хотире ки баъд ин гуна машқҳо шуморо дар беморхона интизор шавам. Си соня, 40 соня. Давом. Оба, сам чарки. Баракай панша судар хунам. Вале фикр мекунам ки дигар барои машқҳои сабук, барои давидан ҳатто пулам харҷ кардан дар кор нест, ба хотире ки мо 1001 майдончаи варзишӣ дар пешои хонамон дорем ки аз он мешавад истифода бурд. Садҳо боғи пур аз гулу пур аз накати гуворо дорем ки дар он ҷо мешавад ақаллан давид, пиёдагардӣ кард, машқ кард, бозӣ кард. Озир оба ман ба шумо ман ҳамеша интизор будам вақте ки мардум як нафара ҳашар даъват мекунанд, албатта чой, нону об медиҳам ва ғизоам медиҳам ва фикр мекунам ки ман интизор будам ки кай шумо барои ман об пешниҳод мекунед. Ва умуман дар вақти машқ мумкин аст об нӯшидан? хуб, дар вақти машқ об нӯшидан зарур ва ҳатмӣ аст, лекин бо меъёри муайян. Чӣ қадар масалан ман чӣ қадар бояд нӯшам? Камтарак, як ба исӯи забони тоҷикӣ як ду қурт. ҳам хел мегирему Бинадо азиз, тар мешавад. ин беадолатӣ аз ҷониби мураббӣ аст, барои ки навакак шумо вазни маро дидед чӣ қадар буд. Бо ду қурт фикр мекунам ки ин об аз ҳамин гулу поинтар намеравад, ҳамин ҷо буғ мешавад, бовар кунед. Яъне ки бояд ман камакак зиёдтар нӯшам. Метавонад, ҳеҷ гап нест. Бас аст, хеле дар ягон ҷо рост намебиёд имро об нӯшид. Бар сурат вақте ки ман пурра ба машқи варзишӣ гузоштам, баъд ба ду қурт кӯшиш мекунам ки худам чӣ одат кунам. Бо вазни худ тамрин кардан дар турник одам вазни худро мебардод. аз ҳамин хотир дар ин ҷо ҳаст худ муҳофизат кунӣ, як ёрдамчӣ таҷҳизоте ки кӯмак мекунад. Субҳон баромада поёро гузошта, турникро дошта, оҳиста вазни худро ба боло бардошта, ҳамин хел ин амалро то 10 то 20 мартиба метавонем. Чанд мартиба бояд олӣ? То вақте ки метавонем, не? ҳозирашта 10-12 ҳисоби ба фикрам басанда аст. 10-12. Агар душвор бошад кам кунед. 2 3 4 5 6 дар мавриди бадани зебо ҷавонони имрӯза барои ба толор даромадан ба варзиш машғул шудан, варзиш на танҳо танро солим мегардонад, онҳо балки барои бадани худро зебо гардонидан боз ба толори варзишӣ мебиёяд. Ин ба ақидаи шумо ин дуруст аст? Фикр мекунам ки синни соли ҷавонӣ як масъулият ҳам дорад. Вақте ки оли ҳатто ҳамин гуна таҷҳизоти ба ин монанд дар майдонҳои варзишӣ, дар роҳравҳо, дар боғҳо ҳаст, ки мардум метавонанд ки ҳам саломатшонро хуб кунанд, ҳам баданашонро зебо кунанд, ба хотири он ки ҷавон бо як нерӯ, қувваву тавоноӣ ба чашм зеботар метобад, худашро саломатиша хубтар эҳсос мекунад. фикр мекунам ки варзиш умрашро дароз мекунад. Мо мегузарем ба тамрини охирони шумо фикр кунед ки пагоҳ саҳар соати 6 субҳ ман барнома дорам ва ман медонам ки оли дар тороли варзишӣ шумо дарди мушакҳои дасту потонро намефаҳмед ва фақат саҳар эҳсос мекунед ки чӣ қадар тамоми аъзои баданатон дард мекунад ва ин дард абдураби дард ном дорад. дар барнома як фикр кардем, чунки баъзонуқат нишастанро мисли мусобиқа оҳиста қафасро ба пеш гузошта шишта оҳиста бармехезем. ин варианти ба фикрам ки мушкилтар аст, дастро пушти сар гузоштани душвортар аст. бояд ҳамин варианти душворша иҷро мекунем. пойҳоро каме кушод мекунем фароғ, зоно кӯшиш кунед ки ба самтҳо кушода шаванд. абдураби тамоми корро карда истодааст ки барои ман бисёр душвор шавад. барои ин ки барои ман ин хеле мувофиқ аст. поҳо камакак ҷавстар бояд бошанд. албатта. ва вақте ки поҳо шумо кушодтар мемонад, бароятон камакак мушкилтар аст. хуб, сар мекунем. Сар мекунем якҷо.
дастро мемонем ба пушти сар, оғоз мекунем. Гумон мекунам ба ҳисоб шурӯъ кунем, чунки беҳисоб Биёд шумо ҳисоб кунед. меравем. Рафтем. Як. ҳафтсаду панҷ. 25. ҳафтсаду шаш. Дуруст. Иҷроиш 26-27 маротиба. Мумкин аст идома дод. Вале бар сурат вақти барнома ки кам аст ва ҳам ман ки бисёр монда шудам. Фикр мекунам ки ками маро ба ҷои зиёд қабул кунедаш ҳамин аст. Шумо 25 ба ҷои 250 қабул кунед. қабул мекунем Супон. ҳаракат бинандагони азиз, Супон дар барномаи имрӯзаи Қавитан, варзиши Қавитан ки нахуст барномаи телевизиони варзиш аст, санҷиши устурии баданашонро хуб ба роҳ мондан, нишон додан. Ин аллакай як натиҷае ҳаст ки ҳамин ҷусаи паҳламоние ки дорад метавонанд баъд аз намоиш варзишро идома диҳанд, ҳамон футболе ки завқ доштанд, шавқ доштанд зиёдтар намоянд, ҳамон амалҳое ки мехоҳанд зиёдтар иҷро намоянд. Чунки ман боварии комил дорам ки Субҳон иродаи қавӣ доранд пеш аз ҳама, чунки дар кору фаъолияти худашон бо иродаи қавияшон ба муваффақиятҳои назаррас ноил гаштанд ва дар варзиш ҳам ман боварии комил дорам ки ба муваффақиятҳои назаррас. бар сурат ман ташаккур мегӯям барои шумо, барои ҳайати эҷодии ин телевизиони бисёр хуби варзиши мо. Умедворам ки рафтурои мо ва толорҳои варзишӣ зиёдтар шавад. Мо гуфтам, мо мардуми эҷодкора дар назар дорем ки ҳар дақиқаи вақти холии худро кӯшиш мекунем барои ягон чи навиштану фикр кардани чиз сарф кунем, вале ба ҳар сурат ҳоли ман фикр мекунам ки мо ҳатман бояд як ҷо, як тиреза, як холигӣ, як фурсат барои машқҳо, барои бадана обутоб додан, барои доақал давидан, барои футбол, барои машқҳои варзишӣ бояд як фурсата ҷудо кунем. Ҳатман аз ҳамаи ҳамкасбо, аз мардуми эҷодкор даъват мекунам ки биед ба толори варзишӣ меравем, кам-кам барои сеҳатиамон машқ мекунем. Хуб, мо фикр мекунам ки бо ин роҳ гӯё ки барои сеҳатии миллат камакак самгузорӣ хоҳем кард, зеро ки сеҳатии мардум ин боигарии давлату миллат аст. Ин буд нахуст барномаи варзишии Қавитан ки дар толори профит қарор доштем ва ба анҷом расонидем. То барномаҳои дигари варзишии Қавитан аз телевизиони варзиш моро пайгир бошед.